салом дӯстон ва забономӯзони азиз, умедворам ки ҳолатон хуб аст, сеҳату саломат ва пур аз энержӣ бошед. Дар ин дарс мехостам ки барои шумо маъноҳои дуюми калимаҳои book, fine ва well-ро ошкор созам. оё шумо огоҳ ҳастед ки book ду маъно дорад? бале, маънои якуми book ҳамчун исм шумо хуб медонед ки ба маънои китоб меояд. мисол, I have 2 English books, яъне ман 2 то китоби забони англис дорам. пас дӯстони азиз, маънои дуюми book чи аст? вақте ки book ба маънои феъл меояд, ба ҳеҷ ваҷҳ маънои китобро намедиҳад. яъне to book ба маънои фармоиш додан аст. мисол, I want to book a ticket. ман мехоҳам ки якто чипта фармоиш диҳам. агар шумо to book-ро дар ин ҷумла ҳамчун китоб тарҷума кунед, маънои ин ҷумла тамоман коста мешавад. яъне маънои дуюми book ин фармоиш додан аст. мисол, I want to book a pizza. яъне ман мехоҳам ки питса фармоиш диҳам. дӯстони азиз, калимаи дуюм ин fine аст. хуб, fine маънои якумаш ҳамчун сифат шумо медонед ки ба маънои хуб нағз меояд. мисол, I'm fine. ман хуб ҳастам. You are fine. шумо хуб ҳастед. пас маънои дуюми fine чи аст? вақте ки fine ҳамчун феъл меояд, ҳеҷ гоҳ маънои хуб нағзро намедиҳад. Fine яъне to fine ҳамчун феъл ба маънои ҷарима кардан аст. мисол, the judge fined him $5. яъне қозӣ вайро $5 ҷарима кард. агар шумо маънои дуюми fine-ро надонед, ин ҷумларо хато тарҷума мекунед. забономӯзони азиз, калимаи сеюм ин well аст. хуб, маънои якум well ҳамчун сифат шумо медонед ки ба маънои хуб нағз меояд. мисол, I'm well. ман хуб ҳастам. How are you? яъне ту чӣ хел ҳастӣ? I'm well. ё он ки well done. хуб иҷро кардӣ. My health is well. яъне саломатии ман хуб аст. аммо маънои дуюми well ҳеҷ гоҳ хуб нағз нест. вақте ки well ба маънои исм меояд, ҳеҷ гоҳ маънои хуб нағзро намедиҳад. well ҳамчун исм ба маънои чоҳ меояд. мисол, we must find a well because we need a water. мо бояд як чоҳеро пайдо кунем, чунки ба об зарорият дорем. дар ин ҷумла well ба маънои чоҳ омадааст. дӯстон ва забономӯзони азиз, яъне маънои дуюми book ин фармоиш додан аст. маънои дуюми калимаи fine ин ҷарима кардан аст. маънои дуюми калимаи well ин чоҳ мебошад. дӯстони азиз, анакнун мехостам ки якто ҷумла барои шумо гӯям. ҳаминро дар комментария тарҷума намуда нависед. ман мехоҳам ки питса фармоиш диҳам. ҳаминро тарҷума карда дар комментария нависед. ва агар ин видео барои шумо писанд омада бошад, ба ёр рафиқондон фиристонед ва онҳо ҳам забондон гарданд, чунки мегӯянд ки забондонӣ ҷаҳондонӣ. то дарси оянда худро эҳтиёт кунед. Take care. Bye.